дигар ҳамаи границаҳо баста шиданд, кадомеш ки нелегални қарор дора отпечатки мегирифта бошанд. бале, салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем оиди баста шидани граница ва депортатсияи муҳоҷирон. дар видео лайк монда бо диққат то охирша тамошо кунед. номере ки рӯи экран да мебирояд номерои канали моай дар ватсапш метонен бинависонем. бародари азиз, мавзӯи асосии имрӯзаи мо ихроҷи 150 тоҷик аз иёлоти муттаҳидаи амрико, яъне ки дар иёлоти муттаҳидаи амрико аллакай депортатсия кардани тоҷико ва границара маҳкам кардан сар шид. президенти нави иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп корро аз ихроҷи муҳоҷирони ғайриқонунӣ аз қаламрави амрико оғоз намуд ва инчунин бо дастури президент границаҳо низ пурзур карда шуданд. яъне бо тариқи роҳҳои ғайриқонунӣ ҳар нафаре ки ҳаракат мекард ба Америка ворид бишава, дигар ҳамаи границаҳо баста шиданд ва назорат дар границаҳо пурзур мешавад. яъне ки ин ба нафарҳое тааллуқ дорад ки нелегални вориди амрико мешаванд. ҳастаи роҳҳое ки бо тариқи қонунӣ шумо метавонед ки ба амрико ворид шавен ва ҳозир ҳамин депортатсияҳое ки шурӯъ шуд, тамоми нафарҳое ки аз ҳамаи давлатҳои Осиёи марказӣ сафар кардагиянд, мисол Узбекистон, Тоҷикистон, Қазоқистон, кадомеш ки нелегални қарор дорад, ана ҳамвора мисол дар рейдҳо дастгир карда аз амрико депортатсия мекунанд. гуфта мешавад ки хабаргузории Fox News дар такя бо хадамоти муҳоҷират ва гумруки иёлоти муттаҳидаи амрико рӯйхати 1 миллиону 445 ҳазор шаҳрванди хориҷиро нашр намудааст, ки аз қаламрави амрико бояд ихроҷ карда шаванд. тақрибан 1 миллион шаҳрвандони хориҷӣ дар ин рӯйхат ворид шудагие ки бояд аз қаламрави иёлоти муттаҳидаи амрико барои нелегални буданашон депортатсия карда шаванд. ва дар умум бигирем дар иёлоти муттаҳидаи амрико ин рӯйхате ки нашр шудагӣ ҳастай шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон 149 нафара ташкил метиҳанд, яъне ки нелегални шаҳрвандо 149 нафар мебошад ва аз қаламрави амрико ихроҷ карда мешаванд. гуфта мешавад ки баъди аз нав шудани президент дар иёлоти муттаҳидаи амрико оиди мигрантҳо як чандин тағйирот ва иловаҳо ворид кардан, назорат пурзур карда шуд. хитон медонед ки ҳар чиз, ҳар тағйирот, ҳар қонун, ҳар информатсияе ки ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон тааллуқ дорад, новобаста аз ӯе ки аз куҷо мебошад, мо пешкаши мардуми худмон мекунем то огоҳ бошанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон бихоҳед сафар бикунед, номерошон мебироянд, занг бизанед, одамои бедокумент ҳам кӯмак мекунанд, аз граница мегзаронанд. Руслан нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. мара дар граница гардонданд. документҳом 100% буд. 14 рӯз пас рафтам гардонданд. 3 моҳши дар шуғли аҳолӣ проверка карданд. меган тозаҳай. ягон одами боварӣ дори проверка кунам. аз шуғли аҳолӣ дигар боваринок нестай. яъне ки тамоми линияҳоро дуруст проверка мекардагиё, ҳаму офитсиалне ки дар шуғли аҳолӣ ҷои шиноснома ва раводид астай, ҳамунҷае бародари азиз, морам доим шуғли аҳолиро тавсия метаҳем. Билайн нависондай: бародар, мо ғарибо хабари нохуша тезтар мефаҳмем. хабари хуша дер. хоҳиш дорам новостиҳои хуба навор кунед, хуб мешавад. қабул бародари азиз, вале мо кӯшиш мекунем ки аз ҳама чӣ шумо огоҳ бошен ва боэҳтиёт бошену мисол ҳар чӣ қонуна хуб риоя кунед. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. ҳозир дар аэропортҳо отпечатки мегирифта бошанд? бале, тибқи тағйиротҳое ки дар моҳи декабри соли 2024 шудагӣ буд, вақти ба Россия ворид шудан, дар аэропортҳои шаҳри Москва отпечатки мегиранд, яъне ки дар граница ва аэропортҳои Москва. дар оянда и оҳиста оҳиста дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русияра аэропортҳош ворид карда мешавад. ин барои назората пурзур кардан мебошад. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. ҳозир мо метавонем ки ба ЗАГС паспорти Россия бигирем. ба основанияи ЗАГС паспорти российский ба мисли пештара гирифта намешавад. тибқи тағйиротҳои нав дар соли 2025 вақте ки шумо ЗАГС мекунед, бояд 3 сол зиндагӣ кардагӣ бошед. баъд ҳуқуқ дорем ки ҳуҷҷат биспорем барои паспорт гирифтан. қосимов нависондай: ассалому алайкум ака. нафаре ки моҳи январи 1998 таваллуд шудааст, аз хизмати ҳарбӣ озод ҳаст ё ин ки не?
خودت حساب که کدام ماهی برادر همی 27 ساله کشیدگی باشی از دعوت کنی به خدمت حربی آزاد هستی. یک نفر دیگر نویسنده: السلام علیکم اکاجان، من студент будам омадам тоҷикистон, бояд чанд қабл истам, рафта работа кардан метонам. вақте ки донишҷӯ ҳастен аз Россия мебароен, боз обратни рафтанда ягон мушкилӣ намешавад барои шумо. агар ки ягон қонуншиканӣ карда, ягон проблема қатъи омадагӣ набошен ба ҷумҳурии Тоҷикистон. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, номерота навис хизмат буд. мо дар аввали видео гуфтем номерои канали юрист тиҷера. давлатов фирдаус нависонда: чӣ хел рӯйхати 120 000 нафарара бинем. метонем ки сайти шуғли аҳолӣ бидурен. агар сайта дуруст истифода карда бутонен, амуҷа медурен ва ному фамилиятона мисол менависен дар уҷа ҷои поиск дора, баъд аниқ карда метонем ки номи шумо ҳаст ё ин ки не. як нафари дигар нависонда: ира мо худмон медонем, заҳмат накаш. қайма барои намедонистагиҳо гап задистам. худат бидони тамошо накун видеои мара. ман ҳамаи чизои медонистагии тира гап мезанам. албатта тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаи худмона ҷамъбаст мекунем ба ҳамӣ. ягон саволои иловагӣ бошад дар комментария бинависонен. зиндаву сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.